шаҳри Душанбе дорои имконатҳои хуб аст барои ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ. Исторически красивые здания. Есть на что посмотреть, есть чем похвастаться. баргузори чорабиниҳои гуногуни сатҳи байналмилалӣ ва ширкати сайёҳон дар он. инҷо тозаю озода ва мардумаш бошад наку қалб ҳастанд. ба сайёҳон чӣ гуна мебояд хизматрасонӣ кард? бигзор он ронандаи таксӣ бошад, бояд дар бораи Тоҷикистон маълумоти пурра ё дуруст пешниҳод ба меҳмон кунад. таъми таомҳои тоҷикӣ ва зарурати тарғиби бештари он. инҷо ҳар фард ҳам аз таомҳо ва ҳам аз тамошои муҳит метавонад ҳаловат барад. нақши ширкатҳои сайёҳӣ дар муаррифии бештари хатсайрҳои туристӣ ва имконатҳои сайёҳии кишвар. Надо знать hospitality language. Это язык гостеприимства. таҳлилу баррасии иқтидори сайёҳии шаҳри Душанбе дар барномаи навбатии воқеият. бояд сарҳи хизматрасонӣ ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ бошад. рӯзҳои наздик дар телевизиони Душанбе. ҳақиқатро аз воқеият бояд дарёфт.